амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ тасдиқ карда шавад. вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, кор бо ҷавонон ва варзиш, телевизион ва радио, кор бо занон ва оила, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ҷиҳати дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарури андешанд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгоронеро, ки шогирдонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд, аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2026 пешбинӣ гардидааст, ба дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузор гаштани озмуни мазкур 2 миллиону 660 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, оид ба хароҷоти анҷомдода ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 29 августи соли 2025